ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки хуб ҳастем. Ман боварӣ дорам шумо чунин смсро рӯзҳои наздик шояд аз 1-2 то 100 дар ватсапатон қабул кардед, ё ин ки бисёриҳо ҳаминро ба ёру дӯстони худ равон карданд. дониста бошед ки шумо бо равон кардани чунин смс яъне ба мошенникҳо ёрдам кардед ки вируси онҳо зудтар паҳн шавад. махсусан бачаҳои мо ҳамин чизро хеле хуб қабул карданд, чун инро фаҳмидан ҳам мумкин аст. рӯзҳои охир 1-2 блогерҳои популярӣ баъзе розыгришҳо доштанд ки дар он бачаҳои мо бурд карданд ва ҳамин чиз дар сари мардуми мо сахт нишастааст ки гӯё ки онҳо ҳам аз ин бурд мекарда бошанд. ҳамин ссилкаро бисёр равон кардам. ман ба ватсапи худам медонам. нигоҳ кунед ки ин танҳо як ватсап, ман 3 ватсап дорам. ин танҳо дар як ватсап нахалин падрияд ин қадар ссилка омадагӣ. боз инҳо сабаб мешаванд ки ба смсҳои дигарҳо ҷавоб дода наметавонед. дӯстони азиз, танҳо дар моҳи шарифи рамазон як аксия эълон кардем. айфонҳои XR дар корпуси 14 Pro ва 13 Pro нархашон 25 000 рубл буд ва аз имрӯз бошад нархашон 24 500 рубл. боз дар болояш як наушники AirPods Pro Lux качества, бениҳоят качестваи хуб дорад, падарка. шумо дар 24 500 рубл соҳиби iPhone XR дар корпуси 14 Pro ё ин ки 13 Pro боз дар болояш наушник хоҳед шуд. инчунин касоне ки Honor ҳам гирифтанӣ ҳастанд, Honor X8 памяташ 128 ГБ, бениҳоят телефони хуб аст. абзорашро дар описани ссилкаашро мемонам, метавонед дар онда тамошо кунед. 14 500 рубл дар болояш як наушники AirPods Pro, дар ин ҳам падарка. яъне шумо соҳиби ҳамин наушник мешавед вақте ин телефонро ё ин ки айфонҳоро мегиред. ин танҳо дар моҳи шарифи рамазон. инчунин касоне ки планшетро ҷуда доштанд, ин планшетҳоро боз як партия овардем. батареяш 10000 мАч аст, памяташ 256, андроидаш 12, 5G, 2 сим-карта ва боз якчанд бартариҳои дигар дорад. инчунин клавиатура бо Bluetooth. касоне ки хариданианд метавонед ки ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. доставка ба тамоми территорияи Россия бепул аст. инчунин то Тоҷикистон ҳам равон мекунем. пеш аз он ки ҳамин ссилкаҳоро ба ягон кас мепартоед, шумо аввал дароед дар борааш дар интернет хонед. он отзивҳое ки дар он сайт навистагӣ ҳастанд, ин ҳама ин бардурӯғ аст, худи мошенникҳо сохтагӣ. дар баъзе телефонҳо дар телеграмаш ҳам мебаромад. вақте пахш мекардед гӯё баъзе сайтҳои +18-ро нишон медод. яъне ин вирус бениҳоят вируси безеб аст. агар аҳамият дода бошад, касоне ки дар омада иҷро карданд, аввал сину сол баъд барои шумо 3 папитка медиҳад. дар сеюма шумо гӯё ки 609,600 буд, хато накунам, бурд мекунед ва инро Арабистон гӯё ба шумо медиҳад ва дар охир шумо боз тоб медиҳед iPhone 14 Pro бурд мекунед ва бояд регистратсия кунед. барои пулро гирифтан 250 рубл чанд рубл бояд супоред. вақте шумо регистратсия кардед, аллакай дар рақамҳои шумо, электрони поштаи шумо тамоми вирусҳоу рекламаҳои расилкаҳо меояд. инчунин вақте шумо барои гирифтани пул гӯё ки ҳамун маблағи комиссияшро ки бо картатон супоридед, дониста бошед ки шумо бо пулҳо бо картаи худ хайрухуш мекунед. тамом. ин бениҳоят як вируси безеб аст. агар аҳамият дода бошед, якчанд вақт пеш бо ҳамин қолаб, яъне Wildberries баромадагӣ буд ки дар бисёр группаҳу бисёр бачаҳо парофтагӣ буданд, яъне айнан ҳамин хел вирус буд. вақте диданд ки яъне ҳамон кори мошенникҳо хуб ба кор рафт, акнун гирифтанд боз бо қолаб, яъне гӯё ки Арабистони Саудӣ пул медода бошад, инро пешниҳод карданд ки бениҳоят бачаҳои мо хуб ба ин кор активна кор карданд. махсусан дар ин моҳи Рамазон шумо сабаб шудед ки яъне вируси безебро ба тамоми ҷо паҳн кардед. ин ҳамаро намегӯям, не ки аксарият. вақте рафтам дар офис, ватсапҳои компанияро дидам, авиакасса дорем, телефон, ширкати даво, ватсапҳояшон операторро успед намекунанд. ба смсҳои даркорӣ ҳатто ҷавоб гуфта наметавонанд, чун беҳад бисёр аст. дӯстон, хуб фикр кунед ки агар 1 ё 2 нафар дар ҳақиқат ҳамин пулро мегирифтанд, дар интернет чӣ қадар паҳн мешуд, чӣ қадар видеоҳо мешуд. ягон кас вақте ба шумо мепурад, як бор пурсед ки ҳамун пулро кор кард ё ин ки не. нигоҳ кунед ки як бачаи тоҷик як мошин бурд кард аз як блогер. дар тамоми каналҳо медоред дар бораи маълумот аз ин видео кардагӣ ҳастанд. агар аз ҳамин як нафар тоҷик бурд мекард, масалан 600 000 рубл,
дар ҳама ҷо паҳн мешуд. Шумо огаҳ мешудед, баъдан метавонистед ки дар омада ҳамин корро кунед. Он қадар сабукфикр шудан дар кор нест. пеш аз он ки як чизро равон мекунед, хуб андешед, дар борааш маълумот гиред. ҳоло ба интернет доступ барои ҳама ҳаст. Яндекс дароед, дар борааш хонед, бинед ки мардум фикрашонро чӣ навистага ҳастанд. ҳамин вирусро махсусан бачаҳомо зиёдтар паҳн карданд. Ман фикр мекунам ки бисёр бачаҳои мо аллакай аз ин зарар диданд, номери телефонашонро зиданд, электронии пошташонро зиданд. ҳоло зарар надида бошед, оянда ҳатман зарараш мерасад дар шумо. Агар вақте регистратсия карда бошед, инчунин баъзе агар картаатонро зада бошед, дониста бошед ки дар картаи шумо аллакай бехатар нест. Дар вай карта пулҳои зиёд намонед ва эҳтиёт бошед. дӯстони азиз, дар бораи чунин чизҳо мо бисёр видео дорем, лекин намедонам мутаассифона боз бачаҳои мо чиро фикр мекунанд, вақте ҳамин ягон чизҳо мебарояд, зуд ба ҳама ҷо паҳн мекунанд. Ин чизҳо ҳамаш азарт аст. Аз ин чизҳо дур шавед. Шумо гӯё фикр мекунед ки бо ин азарт бой мешавед. ҳеҷ гоҳ вақте шумо ба кори азарт меравед, шумо аллакай рисқатон кам мешавад. ҳам аз тарафи дин, ҳам аз тарафи дунёӣ шумо ман боварӣ дорам ки ҳатман зарар мебинед ва билохира рафта дар қарз ғӯта мезанед. Инро нағз дар хотир гиред. ҳамон пулҳое ки шумо тариқи бозии азартни ба даст мебиёред, ман боварӣ дорам ки ин пулҳо барои шумо насиб намекунад, чунки ин пул ризқи фарзанди як нафари дигар, ризқи модари як нафари дигар ҳаст. барои ҳамин ин пул ҳеҷ гоҳ барои шумо насиб намекунад. дӯстон, ҳама вақт камтар бо андеша бошед. пеш аз он ки як корро мекунед, хуб андешед. фикр мекунам аз ин видео каме барои худ чизҳои даркориашро гирифтед ва оянда ин корро ҳеҷ гоҳ такрор намекунед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Ин видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед. пеш аз он ки як вирусро мепартоед, инро партоед хубтар, боз ба ягон кас фоидааш мерасад. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. То видеоҳои оянда, хайр.